Салому дуруд дӯстон. Чанд рӯз пеш Роналду пас аз иваз шудан бо Ральф Рангник муноқишаи хурдакаке дошт. Криштиану ҳеҷ гоҳ иваз шуданро дар вақти бозӣ дӯст намедорад ва ҳамеша асабӣ мешавад. Вале ин рафтори он дар муқоиса бо кирдори баъзе футболбозон ҳеҷ аст. Футбол рӯйдодҳои бисёреро дар ёд дорад, ки сармураббӣ бо шогирди худ ва ё футболбози рақиб ҷанг кардааст. Масъуди чунин лаҳзаҳо мо дар видеои имрӯза нақл мекунем. Агар барои тамошо омода бошед, лайкҳои қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем, оғоз мекунем. пеш аз оғоз хутирасон мекунам, ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. Тамошои ҳамаи рӯйдодҳои варзиширо ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFoot. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз ҳама муноқишаи хотирмонтарини Дженнаро Гатузо бо ёрдамчии сармураббии Тоттенхем аст. Дар рафти бозӣ Гатузо чандин маротиба бо сармураббии дастаи англисӣ баҳс кард. Дар қисми дуюм ӯ назди ёрдамчии ӯ омада ба гарданаш зад, вале пас аз анҷоми бозӣ ҷанг идома ёфт. Вақте Дженнаро Гатузо дигар ғазабашро дошта натавонист, Гатузо боз назди он ёвари сармураббӣ омада ӯро бо сараш зад. Муноқишаеро ки қариб бо занозанӣ анҷом меёфт, тавонистанд хомӯш кунанд. Ҳамдастҳои Дженнаро 3 нафара ӯро қапида аз майдон бурданд. Дар ҳолати навбатӣ бошад, муноқиша байни намояндои як даста рух дод. Дар 118-ум дақиқаи финали ҷоми Лигаи Англия байни Челси ва Ман-Сити Кепа Арисабалага пояшро дошта дар замин нишасту табибонро даъват кард. Мауритсио Сарри дарҳол аз дарвозабони эҳтиётӣ Кабальеро хоҳиш кард, ки барои ба майдон баромадан омодагӣ бинад. То он даме ки духтурон бо Кепа машғул буданд, Кабальеро пурра омода шуд то ба майдон барояд. Сарри ба дарвозабонҳо ишора кард, ки бояд иваз шаванд, вале Кепа намехост аз майдон барояд. Сарри ва ёрдамчиҳои ӯ сахт ғазабӣ мешуданд, вале барои Кепа фарқе надошт. Довар сармураббии Челсиро ором мекард. Мауритсио ҳамин тавр аз ивазкунӣ даст кашиду аз ғазаб қариб аз майдон рафта буд. Кабальеро бошад ҳайрон буду ин тараф он тараф мегашт. Ҳамин тавр бозӣ ба анҷом расиду силсилаҳои пеналти бояд оғоз мешуданд. Рюдигер дар ин вақт Сарриро манъ кард, зеро ӯ мехост бо Кепа ҷангҷол кунад. Дар силсилаҳои пеналти Кепа тавонист як зарбаро баргардонад, вале ҳангоми иҷро кардани пеналти аз ҷониби Агуэро туп хело осон ва хандаовар аз зери дастҳои ӯ гузашт. Дар натиҷа Сити ғалаба карду пас аз бозӣ ҳама Кепаро танқид мекарданд. Боре Карло Анчелоти дар Эвертон аз он сахт ғазабнок шуд, ки шогирдонаш натавонистанд саривақт ба майдон бароянд. Дар мобайни қисми якум Тео Уолкот ҷароҳат бардошт. Папа Карло хост ба ҷои ӯ Сидиберо ба майдон барояд. Ин футболбоз омода буд ба майдон барояд, вале фаҳмид, ки пӯшидани гетриро дар пои чапаш фаромӯш кардааст. Футболбоз ин чизро дар охирон лаҳза фаҳмид ва маҷбур шуд ба утоқи либосивазкунӣ равад. Мухлисон дар майдон аз ин чиз ба ханда омаданд, вале Карло Анчелоти сахт ғазабнок шуд, зеро 3 дақиқа Эвертон 10 нафарӣ бозӣ кард. ситораҳои Ливерпул хусусан Муҳаммад Салоҳ ва Садио Мане хело зиёд аз Юрген Клоп меранҷанд, хусусан ҳангоми тағйиротҳо. Шумо ба фикрам чунин лаҳзаҳоро бо иштироки онҳо бисёр дидаед. Вале моҳи майи соли 2021 Садио Мане хело ноҳурматона рафтор карда бо Клоп баъди бозӣ салом накард. Пас аз ғалаба зидди Манчестер Юнайтед Клоп ба майдон баромад то бо футболбозон дастфишурӣ кунад. Ливерпул ғалаба кард, ҳама футболбозонаш бояд хурсанд бошанд, вале Мане дастфишуриро бо Юрген Клоп рад кард ва боз мисли ҳолатҳои пештара бечораи Юрген гуноҳро ба гардани худ гирифт. Ҳамааш гуноҳи ман аст. Дар тамрини дирӯза ман хело дер ба хорир омадам, ки Жота аз аввали бозӣ ба майдон барояд, на Мане. Албатта Юрген набояд суханҳои бад гуфта ҳолатро аз инам бадтар кунад, вале ӯ аллакай чандин бор гуноҳи ситораҳои дастаро мепӯшонад, вақте онҳо назди миллионҳо тамошобинон нисбати ӯ беэҳтиромӣ мекунанд. Бигзор Мане ва Салоҳ то омадан ба Ливерпул футболбозони хуб бошандам, вале маҳз зери роҳбарии Клоп ситораҳои футбол шунанд. Бинобар ин онҳо ҳақ надоранд нисбати ӯ чунин беэҳтиромӣ кунанд. Соли 2010 Интер зери роҳбарии Жозе Мауриньо Барселонаи шикастнопазири Гвардиоларо дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо мағлуб кард. Пас аз бозӣ сармураббии Португалӣ дар Камп Nou худро дошта натавонист ва бо дастҳои кушода тарафи мухлисони Интер медавид ва ғалабаро ҷашн мегирифт. Дарвозабони Каталониё Виктор Валдес хост ӯро манъ кунад, вале мутахассиси якрав хурсандиро идома медод. Дар натиҷа Валдес хело дағалона Мауриньоро боз дошт, ки ин чиз ба Жозе маъқул нашуд. Доварон зуд ба ҷои ҳодиса омада онҳоро аз якдигар ҷудо карданд.
Пеп Гвардиола баъзан вақт ба ҷои футболбозонаш вақт мекашад ва рақибонро ғазабӣ мекунад. Дар дерби Манчестер вақте тӯб аз майдон берун шуд, Гвардиола онро ба даст гирифт. Руни ки дар наздикӣ буд, хост тӯбро аз Хосеп гирад ва аутро иҷро кунад, вале Пеп намехост тӯбро диҳад, зеро дасташ ғалаба мекарду ӯ хост вақтро кашад. Дар натиҷа байни футболбоз ва сармураббӣ баҳс сар зад ки қариб буд бо муноқиша анҷом ёбад, зеро Руни тӯбро маҷбурӣ аз дасти ӯ гирифт. Айнан чунин ҳолат соли 2010 дар вақти Эл Классико рух дода буд. Аллакай дар дақиқаи 31-уми бозӣ Каталониё бо ҳисоби 2-0 пешсаф буданд. Тӯб аз майдон берун шуд ва онро Гвардиола гирифт. Роналду хост тӯбро гирад, вале Гвардиола онро ба як тараф партовд. Криштиану ғазабӣ шуд ва Хосепро тела кард. Сармураббӣ хост Роналдуро ғазабӣ кунад ва ин кораш ба роҳ гирифт, зеро пас аз ин ҳолат дар майдон байни футболбозони дастаҳо муноқишаи калон сар зад. Ана соли 2013 дар маросими ҷоизаспории тӯби тиллоӣ Гвардиола рӯйрост бо Роналду салом накард. Чунон ба назар мерасад ки Пеп нисбати Роналду бадбинӣ дорад. Ана ҳамин гуна муноқишаҳои футболбозон бо сармураббиҳо. Дӯстон, умедворам ки каме бошадам таби шуморо болида кардем. Лаҳзаҳои хушҳолкунанда, лаҳзаҳои аҷиб ва лаҳзаҳои хандоварро шумо маҳз дар канали Футбародарон метавонед тамошо кунед. Бо мо бошед, ба канал обуна шавед ва лайкҳои қиматбои худро дареғ надоред. Хайр, то барномаҳои оянда.